Аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем ва дуо мекунем ки ҳамеша сиҳату саломату сарбаланд бошед. Ва дар ин навор якчанд мошинои беҳтарина омода кардем аз мошинбозори Душанбе. Кӯшиш мекунем ҳама рӯза мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастен дар наворҳои нав ба нав барои шуморо пешкаш бигардонем. Ва аз ҳамаи шумо хоҳиш, меҳнати моро қадр кунен, фикротонро дар комментария бинависонед. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед. Саломат бошед, Худованд меҳрабон ҳаматонро нигаҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео. Салому алайкум бародарҷонон ки ба сафедшавии пӯст, яъне пес меган, танқисӣ мекашад. Мана бародарҷонон, мо барои шумо ро овардем скидка, тахфиф, яъне эълон мекунем. Мана метавонед дастрас кунед барои сафедшавии пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои псориаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард, мана намудо ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезананд ку, барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Номеро дар поёни видео. Toyota Camry бародаро, Camry солаш 2011, объёми 2.5 Мексика, Америка, бензин. Ба мошин тонировка кардагия дар рӯи қафош. Уҷа тонировкаш то охири сола. Ҳам дар рӯ шави кшеф. Ҳам дар рӯ шави кака. Дар рӯ шави ку? Нормально дар рӯ шави тамошо. Салон шави тамошо. Аз салон гунем дар рӯ шави тамошо. Хоб, автомат, кондиционер кор мекунад. Чиқолона салон тоза. Чанд дай гуфти ака? Кадом солай? 11. Тамошо кунем, тамошо кунем, баъзур тамошо кунем. Шанс макаматаш. 130. Хоб, 130 ҳазор сомонӣ бо савдо мешавад. Номро акара мемонам, занг бизанед, бо бештар маълумот мегирем. Номро телефон абу ака? 902 01 11 77. Вариантҳои алиши дорад, фақат сум. Сум боша бо хубтара. Марамат бародаро, Kia K5 соли 2011, шан вагонай, Корея. Салон шан мегирем, салон шан тамошо кунем. Хоб, старт-стоп, автомат, хоб, ҳама наворот кор мекунад, потолокш панорамай. Нози мошин заводи тайна. 135 та. 11. Я приборош гирифтем, 175 ҳазор пробег дорад. Объём 2 бензин. Хоб, нархиш 135 ҳазор сомонӣ. Номери ака 92 760 90 90. Mercedes E класс 2012 сол, Европа. Шан вагон. Хоб, свечаҳои худтон дидестен. Бензин. Марҳамат, салон шаг мегирем, салон шаг як тамошо кунем. Обогрев лифт, обогрев сиден, лифт сидени, пробег 154 ҳазор, автомат. Хуб, Автопилот, монитор, кондиционер, ASP, хоб қисмати мултимедияш AUX, USB, Android, каталогш панорама. Қафоам тамошош кунем. Чанд сва кунем? Нархш 210 ҳазор. Хоб, нархша 210 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Харидор бошен, бо яка барои шуморо бештар маълумот метавад, бо арзонам мекунад. Номерош 101 18 18 18. Марамат бародаро, Camry 2 соли 2011 Америка объёми 2.5 бензин. Хоб, салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем, панорка кардагия, рогару мекура. Обогрев, автомат коробкаш, кондиционерам кор мекунад, люкам дорад. Хоб, нархи 125 ҳазор мега бо муомила дорад. Моро якара мемонем, занг мезанем, барои шуморо бештар маълум мекунад. 909 71 74 74. Нагай тарафам тамошо кунем бародарон. Хундай Соната бародаро 2016 сол объёми 2.4 американка, 4 та баллонш навай, коробка автомат, ҳамаи навортош кор мекунад, кондиционершам яхай. Озам пешам мегирам, баъд салоншам мегирам, тамошо кунед, касоида маъқул мешаванд, номро акара мемонам, занг мезанем, тартиби муомилаам мекунем. Даро электрон, коробкаш автомат. Ютуб да ака, ютуб да. Ютуб да реклама мекунем. Дароам электрон. Уҷа тайновка ҳамаш сона, кондиционершам яхай. Уҷа тайновка ҳамаш яхсола, ҳа? Ютуб? Нарх чанд тайра ака? 135 бо савдо мешавад. Нархш 135 ҳазор бо муомилаам дорам. Номро акара мемонам, занг занг, қаттон муомилаи хуб мекунам. Номро тамом пеш да аст, на? 905 22 11 95. 905 22 11 95. WhatsApp ҳамаш кор мекунад. Сасиянчам қӯйда биай. Соната 2016 сол. Содия кахви. О, о. Ами трону да. Астраҷи бародаро хуб неякта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 2002 объём як гашт қатъия, 4 таваллудшам навай. Касои да маъқул мешаванд, номро якара мемонам, занг занг, бо якам барои шуморо пурра маълум бета. Ҳолаташ беҳтарин. Як салоншам мегирем. Дар электроян. Коробкаш механик, навортош ҳамаш кор мекунад. Лукам дорад. Нарх чанд тайра ака? 72 000 нархаш бо муомилаам дора. Номрои акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила худам мекунад. Номрои телефон та мегӯ, ака? Номрои телефон 987 20 70 60. Хуб, ман номрои акара мемонам, занг бизанед. Астраҷи ҳолати беҳтарин шуд. Кадом вақт ман доштем? Потолок панорама. Нози мошин заводи тайна. 135 та. 11.